ана ҷонакам, худо хоҳад ин мушкилиамон низ ҳал шуд. акнун соҳиби фарзанд мешавем. ман ҳам умед дорам ки ниҳоли ишқамон гул карда бачадор мешавем. Safarguljon Mirsaid, аз шумо имрӯз анализатон баромаданд. озир анализи хунатон сафаргул супурдагӣ хгч мо баланда. То есть ин ҳамон маъно дорад ки шумо оми надоред. Табрик. аҷаб хариди бобароре кардем. бале, дар ҳақиқат молҳои ин мағоза ҳам арзонанду ҳам хушсифат. ҳамааш хубу барои хӯрокпазӣ дер шуд. ҳеҷ гап не азизам, хавотир нашав. ман барои ин шом ба ту як сюрпризи зебо дорам. рафтем. ману ҳамсарам тобистони соли 2019 бо ҳам дигар шинос шудем ва аслан мо дар як донишгоҳ таҳсил мекардем ва оно аз мо як ошёна болотар мехонданд, чун бо ҳамсабақони ман ҳам дугона буду, ҳам дар хобгоҳ дар як ҳуҷра зиндагӣ мекарданд. вақте ки ман дар курси чорум нав таҳсили курси чорум сар шуда буд, Мирсаидро ба ном мешинохтаму надида будам. то курси 4 Мирсаидро надида будам. вақте ки курси 3 таҳсил шуд, мо ба хона рафтему боз ба душанбе баргаштем. дар ин вақт ман падарам мехост ки ба хонаи як хешамон рафта истам, аммо боз як хонаи дугонаам буд ҳамкурсамон ки ӯ бо ҳамроҳи додараш дар он ҷо буд. ман ба ҳамон хона рафтам ва дар он хона Мирсаид ҳам ҳамсоягии мо буд. ман ҳамчун ном кати Мирсаида аллакай мешинохтаму надида будам. бори аввал Мирсаидро аз наздик созтар дар ҳамон ҷо дидам ва дар донишгоҳ аҳамият надодагӣ будам. рости мисоли хеле медидаму чи аз пеш надида будам. баъд дар ҳамон ҷо ҳамон хона сабаб шуду ман ба ҳамон ҷо рафта Мирсаидро бо Мирсаид дар он ҷо вохӯрдам. ба факултаи мо хеле зиёд меомад, махсусан ба он ҳуҷрае ки мо онҷо таҳсил мекардем, ба дарсхонаи мо зиёд меомад. ман онҷо бисёртар медидамаш, вале баъдан як ҳодисаи бисёр хурд сабаб шуд ки мо аз наздик шинос шудем ва инам гирифтани иҷорахона дар паҳлӯи инҳо буд, чун тобистони ҳамон соли 2019 ино иҷорахона гирифтанд дар маҳаллаи имрӯзаи Бинисорак ва дар паҳлӯи иҷорахонаи ино манам хонаи иҷора доштам. ба ман писанд омад ва ман ҳам ба Мирсаид писанд омадам. ҳамин тавр ба ман изҳори ишқ карду. ман ба ин духтарак дил додам. ман низ ба вай ҷавоби рад надодам, чунки беҳтарин бача аст. ба ман писанд омад. عاشق شدم و با رضایت همدیگر با دوی
не ки падару модар мо зимистони соли 2021 ақди никоҳ бастем ва инак муддати 2 сол мешавад ки зиндагии хушбахтона дорем. То гуфтани ӯ ман фикр намекардам ки ин одам ё мара нағз мебина ё кати мара мегира мисол ин фақат нами як китоб медоди китоб мехондам. агар росташро бигӯям аввал ман ошиқ шудам ва вақте ки ман ба ӯ таклифи хонадоршавӣ кардам изҳори муҳаббат кардам дар аввал рад кард ва ҳатто хандаовар маро кӯдак гуфт ки ту ҳанӯз кӯдак ҳастӣ барои чи ин гуна ҳарфҳо мезанӣ чун мо дӯст будем ёни мо ҳамин гуна дӯстӣ боқӣ мемонад. ҳамин кати дӯст шудам ки намедонам пахай ҳастанд одамое ки рафиқӣ мекунану баъзешон якдигара мегирам ва фикрам оқибати ҳар як дӯстӣ агар дӯстии самимӣ бошад ин муҳаббати бузург аст чун мегӯянд ки муҳаббатҳои бузург аз дӯстии хурд оғоз мешавад. чун духтари аҳли фаҳм буд маро дарк кард ишқи маро қабул кард ва ҳамин гуна дӯстӣ бадал гашт ба ишқ. қаҳриму фақат ягон минут соат мекашонад та он ҷанг хай мешавад ку бе ҷанг намешида. дар бештари мавриде буд ки вақте занг мезадам телефони маро намебардошт ман ҳатто аз кор мегурехтам ва мерафтам ба назди корхонаи ин унҷо мепурсидам вазъиятро мефаҳмидам ки чӣ шуд ки натавонист ба ман нависад ё ба зангҳои ман ҷавоб диҳад. дар бештари маврид ҳамин гуна ҳолатҳои воқеаҳои аҷиб доштем ғайриоддӣ доштем ки аз кор мегурехтаму яъне бештар ман интизор мешудам паёмакҳояшро. аз ҳама бисёртар ҳамиҷа да фаҳмида будам ки ҳамкурсош духтаро пеш катии мисол рафтуомад доштанд баъд вақте ки ман катии шинос шудам агар як ҳамкурсаш як гапи нито мезад ҳамунҷа бисёртар фаҳмидагӣ будем ки мирсаид мада маҳқулай ё ман мирсаида нағз мебинам. дар ёдам ҳаста ки як ҳамкурсаш яке айдаҳаш биромада мирсаида гапи безеб гуфт ман ҳамунҷа ҷош давая шинонда будам ки мирсаида хе гап назан. мирсаид пешкатита ҳамкурс буд ҳозӣ вай бо кати ма даъво кард ки ҳан синфи ма пешкати ма хондагӣ ҳози бо ҳамкурс ма чи хеле хоҳам хе гап мезанам ба ман кати ҳамун дугонаам буду не ки катиш ҷанг кардам ки пешкатиш чи хеле гап мезадӣ у вақт дига буд мирсаид ози аймай гуфта даъво кард. аз хислатҳои ҳамсарам қариб ҳамаашонро дӯст медорам ва бештар хислати самимӣ будан ё табиӣ буданаш барои ман писанд аст. маъқул нест ями дер омаданаш ҳоли дар ҷои кори шиштагӣ мега ки ин ама биромадам ҳоли ӯ биромадагӣ нест ҳоли шиштагӣ кор кард ин ама биромадам мега ҳам ҷангаш ҳам қаҳраш ҳам ноз карданаш ҳам ҳарф заданаш ҳам дуруштӣ ҳам меҳрубонӣ хулоса тамоми рӯзгораш самимӣ аст ва ман мебинам ки сохтакорӣ надорад ҷузъҳои сунъӣ надорад. маҳз ҳамин хислаташ яъне самимӣ буданаш табиӣ буданаш барои ман бештар писанд аст. як сухани хубаш фақат ман ки Сафаргул ном дорам то ҳол Сафаргул намегӯяд фақат гулҷон гулҷон аз вақте ки шинос шуд фақат маро гул садо кардастам. як нуқтаи ҷолибам мегӯна аст ки агар ман аз кор 5 дақиқа дер биёям гап мешунавам ки барои чӣ 5 дақиқа дер кардӣ вале агар 5 дақиқа барвақтам биёям мегӯяд барои чӣ 5 дақиқа барвақт омадӣ кор соат 5 тамом мешавад. амин рости гап аввалам мегуфтам худам монда шудам гуфтам дига ҳозир ҳичи намегӯм кайки ки биёя дер мия барвақт мия ҳозиро дар назарам чи хеле метавад ки дер бия мегӯм чи ба дер омадӣ ё барвақт мегӯм чи ба барвақт омадӣ. ман то ҳозир як графикаи кай аз кор ба хона омаданамро наёфта истодам ки ман кадом вақт аз кор ба хона биёям ҳамон вақт мешунем ки анакун ту бо вақташ аз кор ба хона ҳозир шудӣ. соати аниқи намебиёя ягон бор. бегоҳ баъд аз кор зиёд мерафтем бо ҳамдигар менишастем. вақте ки падарам ба ман маблағ равон мекард барои гирифтани он маблағ аз ҳамон тарафи Бунисорак то марказ бегоҳ пиёда гап зада ба сари он мерафтем бо ягон кори дигар да ҳамроҳ шуда ҳардумон мерафтем пиёда. мирсаида фақат мегуфтам ки аз рӯзи бо ту шинос шудам маро фақат пиёда мебарӣ. ҳамиқа пиёда раҳ мегашт ки фақат пиёда раҳ мегашт. маблағаш ко рости кай вақте ки сумбат не намегуфт мисола хай монда шуда биши бе ман такси дастра савор мекунам мегуфта фақат пиёда раҳ мегашт.
مونده میشدم. من نمیتونستم دیگر قدر بسیار راه رفتن. از همون بینیسارک تا قریب 100 برگ پیاده میبردم. کتاب فقط کتاب اهل علم قلم گفته یک دیگر شوخی میکرده میره هرچی میگفتم من بعد توی هم کتاب جمع کرده 100 طرف موندگیم. فقط کتاب ده بود. هرشش درسش کارش هم خیلی چیزا ده بود میر سعید. من از آن میبولم که یک روز پیش از توی من، یعنی روزی که همسرم توی داشت، باران میریخت و حتی برف لکلکی بود، ولی در روز توی من، روز 10 انور، چنون یک آفتاب زیبا برآمد که دیگر نه احساس نمی باران بود، نه احساس سرده زمستان بود. راست دیگه توی هر دمون روز شم موندگیم، برای که اگزامینو ششم بود نشید، راستش همین چیزه. بیا 10 دمون نمیگفته تا 25 ما جواب بدیم. هم به حضور توی هم میگذرانیم گفتم و هم از دانشگاه هم گپ نمیشنوی. با بعد 2 هفته دیگه جواب دادگیان. ما اصلا هم 1 متر برف خریده کلاب خونه خشتم منم ده. خنکی ادش بود. رشک در زندگی همه وجود دارد. من فکر میکنم همه رشک میکنند، ولی به اون اندازه که همسرم برای من رشک میکند، من تا این حد رشکی نیستم، چون که میدونم که کدام وقت به کجا میرود، کدام وقت از کار میآید، کدام وقت به کار میرود. با فکر من برای که حتی هم کورساش یک کسی که زنگ بزنه بیزت نه و یک گپ ما میگم که کی به چی طریق زنگ زد، چی به زنگ زد گفته میپرسم شه. همسر من رنگ سرخ را دوست می‌دارد و تمام همون لباسایی که در جوان ما آویزان است و تمام اون پای افضالی که میپوشد همه‌شان با رنگ سرخ هستند. نمیدونم که من کدام رنگ میپسندم. بسیارتر یکم چیز سرخ میپوشم، خشرو شدی گفته تعریف میکنم. کبوت، همین کتای کبوت بسیارتر خشرو میپوشه. قریب هر روزی عاشقان، روز 14 فوریه ما همراه در یگان جا می‌نشینیم. من برای او البته تحفه میخرم. سال گذشته من عکس خانه‌دار شویمان را با چارچوبه انداخته برایش تقدیم کرده بودم. سال پیشتر از او من برایش تلفن خریده بودم و امسال نقشه دارم که بسیار یک روز رمانتیکی شود و برای این الکی یک سورپرایز هم آماده کردم. همه وقت در کارهاش برار فقط در برام بدن. تمنا دارم که همیشه در پهلوی من باشد، سرش سبز، سلامت باشد و تا آخرین نفسی که با همدیگر هستیم همین گونه صادق، همین گونه با محبت، همین گونه با وفا کنار هم زندگی کنیم. عزیزم، من عطریات دوست داشته‌ات را گرفتم، طوری که می‌بینی از شرکت لاریس. این برای تو. عزیز دلم، تشکر عزیزم. من هم برای تو تحفه گرفتم از شرکت اموبایل، سیم کارت های طلایی که به ملال با یکدیگر صحبت کنیم. تشکر به تو عزیزم.